тасаввуре ҳаст ки духтарони ятимхона ба зиндагии мустақил мутобиқ нестанд. омина исмоилова мегӯяд ин назарҳо ғалатанд. духтари интернат худ ба ҳамон шароити оила мутобиқ шудааст, яъне ки ба ҳама дар дуған ба ҳама гӯшнагӣ худ мутобиқ шудагӣ. агар ба ягон оилае ки равад ҳеҷ ягон мушкиле ба ӯ намеояд, зеро хоҳ агар ба ӯ фишор оранд хоҳ хурсанд мутобиқ шудааст. мисли ҳар хонае ки дар он духтари қадрас аст, дари ятимхонаҳоро ҳам гоҳҳо хостгорҳо мекӯбанд. меомаданд камбизоатҳо ки духтаро дар инҷо ки ҳама чи ба пурсабру пуртоқат мешаванд, омаданд ки мо камбағалем, ин духтаро дар хеле чизо зиндагӣ карда метавонанд, тоқат карда метавонанд, мо метавонем мумкин инҳоро ба келини худ қабул кунем ҳамчун фарзанд. аз ҳудуди 400 тарбиятгирандаи ятимхонаи ноҳияи шаҳри нав наздик ба 100 нафараш духтаронанд. духтароро ҷамъ карда маҷлисҳо мегузорем, аз таҷрибаи худ суҳбатҳо мекунем, фаҳмондадиҳӣ мекунем ки дар оила бояд мо мустақил бошем, бояд мо пуртоқат бошем. духтарони ятиму маълул ва бепарастор дар ин муассиса дар қатори писарон баъд аз хатми ятимхонаҳо ба таҳсилу касбомӯзӣ фаро гирифта мешаванд. дар миёни онҳо духтарони болотар аз синни 18 ҳам ҳастанд. хонандагон бисёр вақт ба мо аз хона интернатҳо меоянд. порсол ҳамин хел мисол гуфта метавонам ки як духтарак аз хона интернат омад, таҳсил намуд. 2 соли вақте ки таҳсилаш аллакай хатм кардан, мо дар ташвиш будем ва хушбахтона як оилаи пайдо шуд ки омадан онҳо хостгорӣ карданд ва ҳоло албатта соҳиби фарзанд шуданд, соҳиби духтарча шуданд. ба гуфтаи мавлуда, онҳо қабл аз мусоида дар ташкили чунин оилаҳо вазъи зиндагӣ ва шароити ҷониби домодро ҷиддан меомӯзанд. мо пеш аз ҳама, пеш аз оиладор кардани ҳамин духтаракон, чӣ писаро бошад, чӣ духтарҳо бошад, мо аз вазъи оилаи он нафаре ки имрӯз ба хостгорӣ меоянд, келинкобӣ меоянд, мо ба ин оила шинос албатта мешавем. зисту зиндагонии онҳое мебинем. мақсади онҳое албатта мо дида мебароем ки бо чӣ мақсад онҳо духтари мо келин мекунанд ва вақте ки мо боварӣ ҳосил кардем, албатта мо низ розигӣ мисол ҳам писар ҳам духтарро албатта ба инобат мегирем. масъулини ятимхонаҳо мегӯянд, хостгорҳое ҳам ҳастанд ки бо таваҷҷӯҳ ба бекас будани духтарон мехоҳанд аз ин ҷо ба хонаи худ на як фарзанду келин, балки бештар хизматгоре баранд. аз ин рӯ ба таъкиди мураббияҳо оилаҳои хостгор хуб санҷида мешаванд. суҳайло холова имсол литсеи касбии махсусро хатм мекунад. ӯ ният дорад таҳсилро дар донишгоҳ идома диҳад. барои ҳамин ба хостгороне ки ба суроғаш омадаанд ҷавоби рад додааст. باید خونده تحصیل را ادامه داده با جای کار تامین کردن خودم بعد با فکر میکنم. нигина холова имсол хона интернати шаҳри навро хатм мекунад. баъд аз ҷудо шудани падару модар, ӯ дар тарбияи бобои пир монду дар хурдсолӣ ба ятимхона оварда шуд. мегӯяд танҳо дар хонаводаи соҳиб маърифат ва солим метавонад хушбахт бошад. онҳо худ оилаи яъне илмомӯхта дорои масалан ҳам падари ҳам модари ҳамон шахс аз ҳамин хонда масалан хондагӣ бошад. дар тоҷикистон дар маҷмӯъ ҳудуди 70 ятимхона фаъол аст ки беш аз 10 000 хонандаро ба тарбия фаро гирифтаанд.